Каримов Анас Исмоилович соли таввалид 1990 сокини ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон дар шабакаи иҷтимоии интернети Одноклассники бо ному насаби занона Манижа Камолова саҳифа боз намуда, бо ҷавонон шиносоӣ пайдо кардааст. ҳангоми боварии ҷавонписаронро ба даст овардан ва ба даст овардани акс ва маълумот аз ҳаёти шахсии онҳо ба ҷинояти тамаҷҷӯҳӣ даст дадааст. Дар шабакаи иҷтимоии Одноклассник бо номи Манижа Камолова сайт дорам. Бо роҳи фиреб худро духта гирифта аз мардуме ки дар ғарбӣ ҳастанд мада менависам, аямво сум мекунам. Номбурда дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо ному насаби ҷавонписарони ба домаш афтода саҳифаҳои беобуркунанда боз карда, барои тоза кардани ин саҳифаҳои интернетӣ аз онҳо маблағҳои пулӣ талаб кардааст. Шахсое ки мақсад сум намепартонмада, баъд ба номшон Одноклассник мекушодам. Менавистам ки як галубой номи сайти ҳамворо хеле менавистам. Баъд дар сайтшон менавистам, мегуфтам ки мақсад 500 рублай, 1000 рублай, 2000 аям хеле партои дар картаи ман ҳамин сайти шуморо удалид мекунам. Каримов Анас чандин нафаронро фиреб дода ва борои тамаҷҷӯҳи маблағҳои пулӣ ба даст овардааст. Дар асоси муроҷиати ҷабрдидагон ба мақомоти милитсия ва дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон, шахсияти Каримов Анас муайян карда шуда, кирдорҳои ноҷавонмардонаю ошкор карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ҳаракатҳои тафтишотӣ идома дорад.